салому дуруди бепоён ба кулли мардуми сарбаланди Тоҷикистони азиз, ба мардуми сарбаланди муҳоҷир, мусофир ки дар хориҷ аз кишвар кору фаъолиёт мекунад, саломи худро ба шумо мерасонам. хотиррасон мекунем ки 8 дақиқа бо бобо бошем. ман зиёда аз 8 дақиқа ба шумо сухан намегӯм, барое ки ҳолати кор амияй интернета партуташ наметунам. 8 дақиқа вақт ҷудо кунем ва камтар суҳбат мекунам аз пасти баландиҳои зиндагӣ. ҳамаи бораи зиндагӣ ман ба шумо нақл мекунам. ба хотиррасон мекунам ки комментариёдаро менависанд ки бобо ядам айҷа нақл мекунӣ, ядам авҷа нақл мекунӣ. ман намефаҳмам чӣ хела бобо ядам айҷа нақл мекунад, ядам авҷа нақл мекунад, ядам авҷа нақл мекунад. шумо чӯ эрод мегирем? ома шираву шарбатдоро каша гам мезанам. ахбор гам мезанам. чӯ ахбор эрод намегирем? ахбор 1 минут 15 секунд айҷа гам мезанам 15. манам ҳамун хел ҳамун ахбор ранги ахбор оре гӯш кунед мара ки дар ҳаёти зиндагии ман чӣ мегзарад. ҳар рӯза шумо ба шумо навор кайстам. намедонам 8 минут камай меган я бора мегум 2-8 минута кинам пардон. бо сураза дар комментария шумо менависен я хел ҷавонони номуҳтарам ки бобо амо 8 минут безорем бо 2-8 минута мепарто. ира ман медонам ҳар чизе ки шумо менависем ман дахилам эҳсос мекунам пешаки мегум ки олам хели ҷавонони номуҳтарам хели гам мезанам. хотиррасон кунам ки як комментария нависанда ман ям наворе кардам. ҳар чӣ мегум ба факту ҳуҷҷату рақаму далили муҳру печат мегум ба шумо. ҳар сухан як сухан 366 паҳлу дорад. шумо ҳам паҳлуи манфиатдорша бигиред. паҳлуи манфиатдорша паҳлуе ки вай дар бораи ҷангу ҷанҷолу дар бораи невесарону мечукай ӯ паҳлуша нагирен. охи чӣ мекунед? паҳлуи манфиатдорша ширакша биги уша бумон охи як. хотиррасон мекунам ки вақте ки ман дар бораи фарзанд буд, дар бораи тарбияи фарзанд буд, я вақте ки мисол бобоҷон аварӣ кард, шумо хуб гӯш андозем. вақте ки бобоҷон аварӣ кард, мошини хел пачақ шид, ман такрор накунам. ман рафтам ҳолатеро дидам ки вай шокови састане буд. шокови састане шумо мефаҳмед чӣ хел буд. як ҳолате буд ки вай ҳолати ногувор буд. вай мумкин ба ягон касалӣ ҷидор мешид, дар ягон касалӣ мисол дучор мешид. ҳамин вақте ки одам метарса, вақте ки метарса ку ҳамун ҳолат айрӯи гуфтаҳои манаи олимои дин ҳамун маҳале ки вақте ки метарси шокови састани рӯҳ айхудат меброя ҷин дохил мешавад. дар фарзанд ҷин дохил мешавад. яке ай ҳами нишонаҳои ҷин дохил шидан дар бадани инсон шокда меғалта. шокда ҳайрон аст. намедонад ки ай шок чӣ хел бировардан дар ку. шокда меғалта. ҷин ҳами ҳолатда медроя. яке аз ромадани ҷин ба одам ҳами ҳолат. яке аз ромадани ҷин ба ҷин сару кор накунем дар ҳолати мастӣ бе қаҳқаҳаи бисёр чунам қаҳқа мезанад чунам бехабар мешавад аз зиндагӣ ай дино ки чунам мебинед ки чунам қаҳқаҳа мезанам. ҷин уҷадам ворид мешавад шумо дар айрӯ гуфтаҳои домлаҳо. чунам ҳам ханда мекунед. хандаи бисёр нахоҳ қадар ханда кунӣ. нахоҳ хел ханда кунӣ. ханда наму хай мисол ягон маҳале ки чӣ қадар ҳиссиёти баланд дорӣ, чӣ хел ягон ба муваффақ шудӣ ҳамурам ханда карда мисол худоро шукргузорӣ кан дар кор я муваффақ мешавад. чӣ хел ки ҳабиб нурмагомедов вақте ки вай победит кард, вай рафт, вай сажда кард, сажда кард, худоро мисол шукрона кард, аллоҳ гуфт фақат. ханда кунӣ. хандада ворид мешавад. чанд марҳила аст биё ҷиноро бимонем, ки ҷиноро бимонем бису ман комментарияи шуморо гап задам. вақте ки дар пӯсти худтон сӯзана бизанед, эҳсос кунед, ба боборо гап занед. ту бира ки бачат аварид карда, яка ман тура гап мезанам. ту бира бачат аварид карда. бародарони қандам ман камтар ба эҳсосот гап мезанам. гапи номаъқул гап мезанен охи. инам ҷа мисол комментар дабинест ки оли гапи ман номаъқул аст. вақте ки бача лахти ҷигарот ина ман эҳсос кардам лахти ҷигари ту ҳамун туе ки комментари менависӣ агар хурд бошӣ калон шавад бача ки тарбия кеси ку калон шавад ҳамун аварид кунад мошини ҳамун прадое ки ҳамун 40,000 ки ландкрузери ё ки ҳамун чӣ мега 570 бизана пачақ кунад бача ларзида бироя чиш мегӯ бародари қанд чиш мегӯй ту мегӯ ҳамун ларзидаси ҳолате ки ҷин дохилиш мешавад ҳолате ки мумкин ягон састаяниш вайрон шавад чиш мегӯй ту мегӯ балот бизана як шапалохи дигаш як шатаи дигаш ки прадора мисол вай кардӣ зади пачақ кардӣ зади вай кардӣ ҳамун ҳолата фарзанди лахти ҷигарта чӣ мегӯй ту
эрод гирифтем ки бобо сексуалист аст, бобора ҷаша сад кашид, ҷаша сад кашид. Фарзанда бояд айму шоки састани бурори бародарони қандум. Чико кандар ко? Кӯдак ҳаму фарзанд дар гаҳвораам ҳаму меҳру муҳаббат дорад, пир шуда ине ман падарам зиндаам, ман ҳамуқа меҳру муҳаббат дорам. ҳамуқа садқа мешавад. ҳамуқа садқа меша мара фарзанда. Бояд фарзанд навозиш кунӣ, бигӯй еб тӯнака садқаи сарат, бигӯй биё такрор накунам. Ҳамин тӯнака ҳамин мошин садқаи сарат. Ухи ту наход ту битарсид, наход ту вай кунӣ, ҳеҷ гап не, ҳеҷ ка намирдай, намирдай, ягон чи нестай, ҳама зинда, зинда. Яле тӯнака миёвемуш. Шумо эрод гирифтем, ма канали шуморо маҳкам мекунем, шумо сексуалистем чи уора намебинен, гам мезанам пол шумошан лиш мекунан намебинем шумо. Аки у қадар вай аки мусулмони ваҳшиш, аки настоящий мусулмон шуди ки бобо садқа шид бачаша. Бобо садқа мешава фарзандша. Фарзанда бояд ҳамин ҳолат бурори садқа шавиш, меҳрубониш кунӣ, дунёро бугӯ як тарафа бачаҷон, ту як тарафӣ. Да ҳаму тарс айдилиш буроя. Ма барои вай, ма байни падару писар чӣ буд? Худо медонад, ма ҳамро тарс айдилиш буровардам. Айдилиш буровардам, ма барои ҳамин вай кардам шумода. Ама шумода мисол гап задам, пешниҳод кардам ки ҳамин хел гуфтамуш, дара буромадем мадам эрод гирифтем. Аки ма хоҳони ин нестам, не ки рӯз ба сартон мебиёя, ба гапи бобо ки бея мира ма вай накунам. Натарсонмуш боло идам натарсонам. Ба як мӯи танаи фарзанд зар зевар намеарзад. Шумо бифаҳмед, чӣ хеле бошад набошад фарзанда. Ма ай фарзандам ай зимин, ай бобоҷон ай зимин та осмонам минадорам. Ҳастай ва ягон гап нестай. Занг мезанам, ним гудок дад телефони мара мебардорам, мо созай, мо чия, мо дига бод намекунам, ама тарафа тенҷ. Фақат барои комментариҳои шумо. Ман инҷа дар 7 минут чӣ, 1 минут дига чӣ гап занам шуморо? Дар бораи чӣ гап занам? Бародарои қандам як каси дига комментари нависонд, гуфт ки бисёр комментари нависонд ки дилу ҷигари мада кора кард. Чӣ қадар ҷавоно нофаҳм шиданд, ҷавонҳоро нодуруст тарбия кардагӣ. Гуфт ки бобо, гуфт бобоҷон нагу, бобо ман намерам аскарӣ, ма ҳела гирехтам рафтам, ма чи аскарӣ чи бирам мирданӣ бирам уҷа, бирам ки бипаронам бикушанам. На хоб бобо тира тавсия бита ки тира бираи аскарӣ да бимбирӣ. Худо ҷавонон намбирам. Ма чизе ки ҳастай дар Тоҷикистони азиз ҳастем, Тоҷикистон орома аскарбачо уҷа марз бунда хизмат кестам. Хунахуд хеле бигӯй. Вақте ки ма шуморо гап мезанам ки ҳамин умри одамизод дар гиҷое ки бошад дар 40 рӯзагиш домраҳо гап мезананд, 40 рӯзагиш да чанд қа умр мебинад, гиҷо да зиндагӣ мекунад, гиҷо да мисол умрш ба поён мераса, ҳамаш навишта шуда. ҳай ту аскарӣ нарай намебирӣ, ҳай ту аскарӣ нарай вай намешай, и хеле гап назанем. 8 минут шуд, ма ваъдаи 8 минут кардам шуморо, зиндаву сарбаланд боши. Оиди ҳамин комментари нависондагӣ вай нагӯед ки дилои маҷ вай кард. Мо дар ҳаққи аскарбачаҳо худоё худовандо умракошона дуроз, таншона сиҳат, мағзшона солим, хушиҳои зиндагӣ насиб рӯзӣ кунад, бо сари баланди тани саъд, пагонаи калон, ҳамки пачка, гардонаи хеле ғавз кади, мускулаи ҳами хеле қатӣ, вақти хуш қатӣ хизмати аскариро тамом кунад ба ватан, ба пеши падару модарашон. Аскарбачаҳо ки маро гӯш мекунанд, аскарбачаҳо ма ба шумоем. Худо зиндаву сарбаланд бошед, соҳ салом боз ба пеши аҳли байтон баргаштан насиб рӯзӣ бигардад. Аллоҳу акбар, зинда бошед.